Дорухонаи Шифофармо доруҳои табиии худро пешниҳод мекунад. Шумо аз мӯйҳои нолозим ранҷ мекашед ва ё аз дарди миён, даст, хунукзадагӣ, простатит, асаб ва рехтани мӯи сар азият мекашед, аз ин дардҳо раҳо гаштан мехоҳед, танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Доставка ба ҳама шаҳру ноҳияҳо ройгон аст. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. Агар аз номи канали Фараҳноз Лайв гап занед, тахфифи иловагӣ карда мешавад. Салому дуруди самимонаи мо нисори ҳар яки шумо ва тамошобинон ва мухлисони ҳамешагии барномаи Гули Ноз. Боварӣ дорам, ки ҳар яки шумо хубу саломат ҳастеду интизори барномаи Гули Ноз ҳастед, ки меҳмони навбатии мо кӣ бошанд. Шуморо хушомадед мегӯем. Раҳмат калон, апаҷон, зинда бошен, ки моро ба барномаи худ даъват карден, сипосгузорем. Пеш аз он ки ман барномаро оғоз намоям, мегӯям, ки Достон Шарипов аст, ки аз хурдӣ завқу ҳаваси сарояндагӣ дар дилаш ҷӯш задаасту имрӯз бошад, меҳмони кошонаҳои ҳар як мухлисаш аст. Хуб, мефаҳмонам, барномаи Гули Нозро ки тамошо кардаед, чӣ гуна аст? Ростӣ, апаҷон, барномаҳо хеле бисёранд. Ман вақте намеём аз Ютуб, ки ҳамин барномаи шуморо ҳо дидагим. Барномаи шуморо бисёр дидагим, не ки Гули Ноз фарқ намекунем. Хуб, саломат бошем. Барномаи Гули Ноз се шарт дорад. Хуб, шарти аввал, ин интихоб дар дасти шумо аст. Ҳаст сурудбарак, ҳаст латифа ва агар ки хоҳем ки иваз кардан, як сурудтона пешниҳод мекунем ба мухлисон. Дуюм, саволу ҷавоб оиди худатон, ки маълумот гиранд бисёртар мухлисони ман ва подписчикони ман дар бораи шумо. Сеюм, ин суруди пурраи худро бо навозиши гитара аст, бо овози зинда аст, пешниҳод мекунем ба мухлисон. Гап нест, шартҳо қабул, апаҷон, бале. Аввалин шарта кадомаш мехоҳед, латифа ва ё суруд? Аке, ман латифа намедонаму, хай, ивазш мекунем, агар не. Суруд бошад. Бале, ба суруд ивазш. Марҳамат. Суруд дар васти чӣ бошад? Хуб, бигзор сурудро худатон интихоб кунед, ки дар бораи чӣ бисёртар мехоҳед. Ростӣ, ман ҳами ғарибое ки дар аз ватан дур ҳастанд, бисёр ҳурмату эҳтиромшон мекунам. Бале, дуруст. Ва як суруди нав ба қарибӣ мебарояд, пешкаши ҳамаи мухлисон мегардонем. Ҳоло набаромадааст, ҳамура пешкаши мухлисони шумо кунем, мешавад? Беҳтарин, қабул мекунем. Ғариби мулки мардум, бубин бо ранги зардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум. Ғариби мулки мардум, бубин бо ранги зардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум. Эй боми баланд, оча, ба сар афтодаме, дар шаҳри ғарибиҳо ба дард афтодаме. Эй боми баланд, оча, ба сар афтодаме, дар шаҳри ғарибиҳо ба дард афтодаме. Э, дар шаҳри ғариб касе ба додум нарасид, чун Юсуфи Канъонӣ ба чоҳ афтодуме. Ғариби мулки мардум, бубин бо ранги зардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум. Ғариби мулки мардум, бубин бо ранги зардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум, ҷудо аз ватану аз очаҷон мегардум. Як ҷаҳон сипос бо ин қадар овози ширин, маҳин. Ташаккури зиёд. Бигзор ана ҳамон ғарибоне, ки берун аз ватани худамон ҳастанд, Худованд ҳамеша нигаҳбонашон бошад. Худованд ҳама вақт нигаҳбони ғарибон бошанд ва соғ саломат ба ватан баргарданд, ба назди падару модар, ёру фарзандони хеш. Саломат бошанд. Хуб, дуюм шарт, дар бораи худатон камакак маълумот диҳед. Ман Шарипов Достон, соли таваллудам 1998, дар шаҳри Душанбе таваллуд шудам ва дар ҳамин шаҳри Душанбе калон шудам. Хуб, анами касбе, ки шумо интихоб кардед, аз оилаатон буд ё ки берун аз оила? Ростӣ, дар оилаи мо санъаткор нест ва дар авлоди мо санъаткор аст, ки тағои ман мебошад. Худи ҳозир ҳолам сарояндагӣ мекунанд. Ва вақте ки ман хурд будам, ҳами сарояндагии тағоямро медидам. Ки аст тағоятон? Шарт аст гуфтан? Хуб, ки аст, ки ин қадар шумо таваҷҷӯҳ Ростӣ, кардед ба тағои ман Хайриддини Бозор мебошад, ки ҳамчун ба ман аввалин устод, аввалин шахсе, ки ман сарояндани он шахсро медидам ва ҳавас мехӯрдам ва аз майдакӣ, аз хурдсолӣ ман сарояндагӣ мекардам баъди аввал. Хуб, як савол метиҳам. Мақсади асосие, ки шумо сарояндагиро роҳ гирифтед ба худ, мақсади асосиша барои чие? Барои машҳур шудан ё барои пул кор кардан ва умуман ин завқи дили шумо буд? Не, не, мегӯянд, сабти номи хештан дар санги хоро шарта нест. Беҳтар. Зинда он номҳое, ки дар дили мардум ҷо гирифт. Машҳур будан шарт нестай. Ва санъатам, чӣ хел гум, ҳар кас санъаткор шуда наметавонад. Ва ман мехостум, ки ҳами санъаткор шавам, ҳама вақт дар хизмати халқ бошем ва ҳами чӣ хеле ки мегӯянд, дар ҳамин дунё хубии одамон мемонад. Дигар ягон чиз. Як чиз мегӯм, озе медонед, ки киҷон, Достонҷон, ҳамаро овардаам ба санъат. Ман кадом одамеро ки намедонам, мегӯянд, ман сарояндаям. Амма баъзе ҳолатҳо ҳайрон мешавам, ё ки баъзеш мехонанд, бовар кунед, ӯ овоз, ӯ чиз умуман наметавонад, ки сароянда бошад, санъаткор бошад умуман. Ва умуман ҳаваскор будан ё ки санъаткор будан ё ки дигар чиз фарқият ҳатто надорад. Вале шумо мегуфтед, ки шумо ҳамчун санъаткор ҳаваскоред Не, ё ки санъаткори асил? Ман санъаткори асилам. Ман ҳарчанд ҷавонам бошам, дар роҳи санъат зиёда аз 10 сол аст, ки Ки ман шумо дар роҳи дар санъат ҳастам, бале. Ва одамоне, ки худашонро санъаткор мегиранд, ба ҳеҷ чиз, чӣ хел бигӯм, ҳамин санъаткорӣ як роҳе ҳаст, ки роҳи на фиреб аст, на ба дигар роҳҳое, ки мардум фикр мекунанд, он роҳҳо нест. Санъаткор асосан, бисёри санъаткорое, ки устодо буданд, мақсад, номошона гирифтан шарт нест. Ина мисол, мо санъаткорем, баъди Ҳофиз, баъди Саъдӣ, Румӣ, ҳамин ҳама ёра мо, мақсад, мехонем. И ишқ бо Худовандай бисёртараш, 80% ин. Яъне ки ғазал? Не, на ин ки ғазал, мақсад, ки ҳамин суруд, ҳамин байтое, ки ду байтиҳои нависондаган, ишқ бо Худованд, роз ба Худованд аст. Мақсад, ки бисёри одамо фикр мекунанд, ки мақсад, як кас санъаткори нав шуд, аз сабаби ишқ шуд ё аз сабаби дигар мақсад, ҳолатҳо. Бисёри одамо хато фикр мекунанд. Бале, ин чизе, ки гуфтем, ба ман беҳад маъқул шуд. Ва бисёри санъаткорое, ки ман, бисёри ҷавоное, ки нав сароянда мешаванд, ман аҳамият мекунам, диққат мекунам, клипашон фақат дар бораи ишқ аст, дар бораи бевафоӣ аст, дар бораи ана ҳамон ҷудоӣ аст. Хуб, як кас як касро фиреб кард, хиёнат кард. Дар клипҳояшон мақсадашон ҳамашон ана ҳамин ишқу ҷудоӣ аст. Ман фикр мекунам, ки санъаткоре, ки воқеан асил аст, худе ки шумо гуфтед, вай воқеан ҳавас дорад ба дил, ӯ метавонад ҳавасашро берун барорад, яъне ки бо овози зинда ӯ метавонад, ки худашро муаррифӣ карда тавонад. Ва бисёри ҷавонҳое, ки ман ҳамсӯҳбат мешавам ва баъзе ҳолатҳо рӯбарӯ мешавем, бовар кунед, бо овози зинда наметавонад, ки пурра ақаллан ҳадди ақал 10-15 дақиқа ҳадди ақал бо овози зинда суруд хонад. Бале, бисёр одамоне ҳастанд, ки худашонро санъаткор мегиранд, вале умуман онҳо санъаткор нестанд ва Ҳаваскоранд, албатта. Бале, ҳаваскорам гуфта намешавад. Гуфта намешавад. Бисёр одамоне ҳастанд, ки ҳунарҳои худодод доранд ва санъаткорои, ба гуфти як хел, ҳамин гапи кӯчагӣ гирем, паси парда мегӯянд, ки Худованд ба онҳо санъати худодод додааст, вале онҳо, бисёртари санъаткоро дар наметавонанд, шароит надоранд бисёрш, ки Бале, шароит дар надоранд. замони ҳозира хеле қин шудааст. Бале, дар замони ҳозира бояд дастгирӣ бошад. бале бале Ҳадди ақал бояд маблағ бошад барои сайқал додан. Лекин ман фақат як чизам мегӯм, ки хоҳам барои гуфтан дар ҳамин ҷа. Ман мегӯм, ки агар нафароне, ки воқеан овоз надоранд, истеъдод надоранд, агар ба гуфти худашон агар бошад зарраи машҳур шудан, вай як давре дорад ва наметавонад дигар фиреб кардан ва ба замин мезанад. Ва он одаме, ки метавонад, вай воқеан санъаткор аст, агар ҳарчанд паси парда бошад, рӯзе рӯи об мебарояд. бале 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 Ба ҳамин хотир ман мегӯям, ки ана ҳамон ки шумо чизе ки беҳтарин гуфтем, ки аз Ҳофизу Саъдиву ки шумо мегӯем, ки ман роз бо Худованд ғазал мехонам, мехоҳам ана ҳамин бо овози зинда якта ғазал хонем баҳри мухлисони ман. Гап нест, бо ҷону дил. Эй ки механдӣ ба ҳоли мо, ҳамеша ёддор, эй ки механдӣ ба ҳоли мо, ҳамеша ёддор, ханда доимӣ нест, навбат бар мо ҳам мерасад, ҳикмати олӣ надорӣ, такя бар зону макун, ҳикмати олӣ надорӣ, такя бар зону макун, ҷоне, осмон бо ин бузургиш бесутун истодааст, сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, сабти номи хештан дар санги хоро шарт нест, зинда он номҳое ки дар дили мардум ҷо гирифт. Ханда бар лаб мезанам, о ханда бар лаб мезанам, то кас надонад рози ман, э ханда бар лаб мезанам, то кас надонад рози ман, ҷоне, варна ин дунё ки мо дидем, оҳ, ҷои хандидан надошт. Ҳар кас ба тариқи дили мо мешиканад, ҳар кас ба тариқи дили мо мешиканад, бегона ҷудо, дӯст ҷудо мешиканад, э бегона агар бишканад, боке нест, бегона агар бишканад, боке нест, оҳ, ман дар аҷабам, дӯст чаро мешиканад. Бо либоси кӯнаям мардум баҳоям медиҳанд, эй бо либоси кӯнаям мардум баҳоям медиҳанд, водареғо водареғ, қисмат нанавишта дар пешониям, водареғо водареғ, қисмат нанавишта дар пешониям. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Бовар кунед, воқеан истеъдоди худовандӣ, воқеан овози форам. Меҳодед, анамин ки ман гӯш кардам ва писанд омад, ин қадар ғазалсарое ки овозатон мерасад. Чаро аз ан ҳамин, чӣ мегӯянд, пешравиҳо, аз клип кардану ба санъат зиёдтар, яъне ки ҷалб гаштан, чаро камтар аст? Ростӣ, мо дар санъат ҳама вақт ҳами як шабонарӯз дар ҳами даруни санъатем, бигӯем, хато намекунем, азбаски корҳои мо хеле бисёр аст ва якду корҳои оилавӣ аст камтар. Иншоалло, насиб, мо якду клип кардагем, бояд пешкаши мухлисо гардонем, камтар вақт бояд дар Ютуб пешкаши мухлисон. Хуб, агар ки махфӣ набоша, дар оила чӣ проблема аст, ки наметонем ки санъата пеш барем? Агар хоҳем, ҷавоб диҳем, нахоҳем, не. Ростӣ, дар кор нест ами ки яке ма дар бораи оилаи худмон дар мухлисо. Хуб, аллакай ба фикри ман, ки басанда аст, чун кифоя аст ҳамин қадаре, ки шумо аллакай рӯятон ҳама чиз ки аллакай нишон дод. Хуб, ҷиддӣ қабул намекунем ва намепурсем ва боварӣ дорам, ки аз ин пас санъати шумо дар роҳи ан ҳамин санъат, ки интихоб кардем, беҳтарина беҳтаринҳош мешавад ва дастгирии ҳамаи мухлисонам ҳаст, ки боварӣ дорам, қабул мекунанд, дастгирӣ мекунем. Ва агар пурсам, ки оянда нақшаҳоятон танҳо клип кардан аст, боз чӣ нақшаҳо дорад дар роҳи санъат? Дар роҳи санъат хеле нақшаҳо ҳаст ва нақшаҳо зиёди бад аст, ки ҳоло аз даводави клипҳо мешавем ва баъд бадтар мехоҳем, ки дар оянда мехоҳам, ки ягон консерт аз номи худам ба пешкаши мухлисон гардонам ва ҳама вақт. Ман мехоҳам, ки дар хизмати халқ бошам. Дигар санъаткорро намедонам, не ки дар хизмати халқ бошам, ки чӣ хел гум, бисёр аз гапҳоу, не ки дар пештар гуфтум, ки ҳами номи неки одам мемонад дар ҳами рӯи дунё, дигар бефоида аст. Як чиза ман ҳайрон шудам. Барои чи ҳам қадар мо суҳбат кардасем, ин қадар сину соли ҷавон ҳастӣ, ки мисли нафароне гап заде, ки 50-60 сол умр диданд ва рӯзгори зиндагиро хуб медонанд, ки аз зиндагӣ таҷриба гирифтаанд. Чаро ин гуна аст? Ростӣ. Аз дигар санъаткороне, ки ман суҳбат кардам, дар ҳамсини соле, ки аз шумо калонтар, ин гуна набуд. Ростӣ, ман зиндагиро хуб омӯхтагиам, хуб медонам ва пастии баландии зиндагиро бисёр дидагим. Чӣ хел фаҳмонам? Хай, ҳами одам бояд дар ҳами дунё як хеле зиндагӣ кунад, ки ақаллан донад, ки барои чӣ ба дунё омадагиай. Бале, ва озор натиҳа ягон каса. Ин дунё ҳамаш хай, яку мегӯм, ку шумо савол дода, ки барои чӣ бисёр ранги одамони калонсол. Ин ҳамаш аз таҷрибаи зиндагӣ мешавад. Бале, ман ҳамеро ҳайрон, ки дар синни сол ин қадар таҷриба доштан, ин қадар пастию баландии зиндагӣ. Мегӯянд, ҳама пастию баландии зиндагӣ як ҷои хича дорам, мегузарад. Не, ман медонам, ки пастию баландии зиндагӣ зиндагӣ ширин меравад. Агар пастию баландӣ набоша, ҳама вақт як хел боша, зиндагӣ ширин намеравад. Хуб, чи аст ин қадар? Бошад, барои шумо махфӣ мемонем ира, не ки ман ҳайронам, ки чи аст ин қадар шуморо таҷрибадор кард. Кош ҳама мисли шумо ҷавонҳо бошанд. Таҷрибадор, ҳамаи кор аз худи одам вобаста аст, ҳамаи кор. Бо ин ҳама дилсард нестед, дилшикаста нестед, рӯафтода нестед. Ҳама вақт дар пеши худам як шиёр мондагим, ки ман ҳеҷ вақт бояд рӯафтода нашавам. Рӯафтода шудан дар кор нестай. Мақсад, бисёри одамо рӯафтода мешаванд. Ман медонам, санъат, роҳе ки мо пеша кардаем, санъат беҳад роҳи мушкил аст ва Шумо аз санъат мегӯяд, вале дили шумо, чашми дигар чиз мегӯяд. Роҳе ки мо пеша кардаем, беҳад роҳи душвор аст. Рӯҳафтодагӣ, вақте ки аз зиндагӣ рӯҳафтода шудӣ, санъат, агар санъаткор бошӣ, дар рӯҳафтодагии санъат ҳам задӣ, чӣ хел мешиканидам, мақсад. Дӯстон, санъат, ман фикр мекунам, дар чизи хумон ин дар шумо ҳози умуман чӣ нест, равия нест. Ҳози овози шумо ларзид, чашми шумо пур аз об шуд. Ба ин ҳан ҳамин кӯчак буданатон, бо ин қадар ҷавон буданатон, ки ҳатто сирхам шуда, ман натонистастам шуморо ин қадар нигоҳ кардан. Чи аст ин қадар дили шумо, кӯчаки шумо, ки наметонед? Мухлисонам ба шумо ҳамрозанд, пас ҳар чизе ки бошад, аён кунед. Не, ҳоло ҳеҷ чиз нест. Ту ман ростӣ, агар чӣ хел фаҳмонам, дарди дили хидмат бугум, и барномаи шумо кам мекунад, намерасад. Чанд соате ки бошад. Чанд соате ки бошад. Ақаллан кӯтоҳ карда метавонем, барои камак фаҳмотар бошад, тамом. Не, ами мегӯм, ку дарди дили ман бисёр аст, на ин ки хиёнат аст ё ки аз оила аст? Ҳами зиндагӣ меган, як хел одамо зиндагӣ меган, зиндагиро ҳатто намедонанд чия. Бале, дуруст. Просто так зиндагӣ кардесиян, намедонанд мақсад чия зиндагӣ. Меган, зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдан, зери деворе орзу мурдан. Ира ҳар кас намефаҳмад. Барои ҳамин ман фаҳмонда наметавонам, гуфта наметавонам. Мегӯм, ку барномаи шумо кай мекунам. Хуб бошад, дигар рӯзоша дар дигар рӯзҳо мемонем ва фақат мегӯм тона, дӯстон, ки зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунам, мегӯянд, ки зиндагӣ тан ба заифон наметаҳад. Зиндагӣ ҳамин хел аст, ки агар ки заиф бошӣ, ҳамон қадар саворот мешавад. Не ки мо бояд муқобили, ҳадди ақал ба хотири модар ё ба хотири падар ё ба хотири як касе, бале, ба хотири як касе мо бояд зиндагиро дӯст бидорем, бояд ба хотири ҳамон дам зиндагиро Не, ман зиндагиро дӯст медорам. И Аки бисёри одамое ки мешаванд роҳафтода, зиндагӣ дилшон хунук мешаванд, не ки зиндагиро мегӯм ку ҳама вақт ба пастиву баландӣ ширина зиндагӣ. Бале, хуб. Ман дар пештар гуфтум, ки зиндагӣ оинаи бешу камист, ҳар шабе дар осмон ситора нест. Беҳтарин, беҳтарин. Бовар кунед, ман намедонам дига аз пас чӣ бугум ту на ё ки ҳози ман чӣ бугум дар шумо, намедонам, зеро ки ҳамаи чиз дар шумо дида мешавад, ҳамаи чи. Бовар дорам, ки мухлисонам аз ин пас ҳама рӯ меоваранд ба Достон ва занг мезананд, ки акай Достона клипшон кани, сурудошон кани. Насиб бояд барои клипҳои Иншоаллоҳ. пешравии мо дастгирӣ мекунем ҳар он чизе ки бошад. Хуб, дар канали ман аст, ки мухлисони ман аст, боварӣ дорам, ки қабул мекунанд. Ва мехоҳам як суруди дига пурра пешниҳод кунед, баъдан хайру хуш мекунем. Зиндагӣ чиз, хуни дил хӯрдан, зери деворе орзу мурдан, зери деворе орзу мурдан. Зиндагӣ чиз, хуни дил хӯрдан, зери деворе орзу мурдан, зери деворе орзу мурдан. Қадарро сар кунӣ, қадарро сар кунӣ, шабу саҳар кунем, ғами дунёро аз сар бадар кунем, ғами дунёро аз сар бадар кунем. Бишкане бо ҳам шишаи ғамро, то шавад зебо рӯзу шаби мо, то шавад зебо рӯзу шаби мо. Бишкане бо ҳам шишаи ғамро, то шавад зебо рӯзу шаби мо, то шавад зебо рӯзу шаби мо. Қадарро сар кунӣ, қадарро сар кунӣ, шабу саҳар кунӣ, ғами дунёро аз сар бадар кунем, ғами дунёро аз сар бадар кунем. Як ҷаҳон сипоси беандоза ба шумо, Достонҷон. Шуморо хуш омадед мегӯям бори дигар ба барнома. Беҳтарин суҳбат буд, бисёр чизҳоро аз шумо омӯхтам. Ғайр аз ин ки буд, вале бо ана ҳамин синни соли шумо ман бисёр чизро омӯхтам ва аз ҳама чизе ки ҷолиб буд, овози форами шумо буд. Чӣ гуна буд барнома, чӣ гуна суҳбат буд? Барнома писанд омад? Барнома беҳад писанд омад, барнома хеле хуб. Ва ман мехоҳам, ки на танҳо ман, ҷавононе ки мехоҳанд, сидқан санъатро дӯст медоранд ва сидқан дар роҳи санъат кор мекунанд, онҳоро дастгирӣ кунед, на ин ки шумо, бале, дигар санъаткорое ки ҳастанд, ва ин чизҳо бисёр мешавад дар санъаткорӣ, дигар санъаткорое ҳастанд, ки бояд дастгири якдигар бошанд. Ин санъаткорӣ ҳамаш як давр аст, ин ба ҳар як санъаткор дахл дорад. Ин санъаткорӣ ҳар як мақсад, ҳар як зина ба зина меравад ва ҳамаи ин давр аст, ки мисол имрӯз агар ман ё кадоми дигар бошад, ки номдор бошад, машҳур бошад, гуфти одамон ситора бошад, танҳо ҳамин даврш, гуфтию гапҳо, мақсад, ёрдам метиҳад ва баъде ки даври гузашт, дигар бефоида аст. Ва мехоҳам, ки ҳамин санъаткорои, на танҳо ман, вале дигар санъаткоро ҳастанд, онҳоро дастгирӣ кунанд. Ва барномаи шумо хеле хуб, беҳтарин. Мухлисони апай Фарҳаноз, дастгирӣ кунед апай Фарҳаноза ва дигар гуфтанӣ надорам. Сарбаланд бошед. Ман миннатдорам бори дигар, ки маро даъват кардем ба ин барномаи хуб. Саломат бошанд. Хуб, дӯстони азиз, ҳоҷат ба ягон гапи дигар нест. Хуб дидем, аз ин пас тамоми клипҳояшон, сурудҳояшонро дар Ютуб канал пешниҳод мекунанд, тамошо мекунед. Хуб, дӯстони азиз, ҳама якҷо дастгирӣ мекунем. То барномаҳои дигар, хайр.